ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. дӯстдорон ва ҳаводорони канали Тавозуни ҳақиқат, имрӯз бо хости худованд якчанд хобҳоро баҳри шумо таъбир мекунем. таъбири хоби ангур. агар дар хоб ангурро хоб дидӣ, чӣ мешавад? хоб дидани ангури сафед ва сурх дар айни ғунучини мева маънои онро дорад, ки аз нафаре дасти мадад мегиред. агар чунин хоб дар фасли ғунучини мева набошад, маънои бемор шуданро дорад. ангури пухта дар хоб нишонаи зиндагии хушбахтона ва саломатии хуб аст. абрро дар хоб дидан чӣ таъбир дорад? абр дар хоб нишонаи аз дини ислом аст, ки ба одамон зиндагии ростро ҳадя намуда аз бадӣ наҷот медиҳад. дар баъзе ҳолатҳо абр дар хоб илму дониши фиқҳӣ ва сухандонӣ аст. ҳамзамон абр дар хоб нишонаи зани ҳомила асту гоҳи дигар нишонаи борон. нафаре ки дар мавсими боронӣ абрро хоб мебинад, аз баракату неъмати Аллоҳ бархурдор мегардад. абр дар хоб ҳамзамон нишонаи рафъ гардидани бадбахтиву кулфат аст. абри раъду барқро хоб дидан шаҳодат аз душвориҳои кор буда метавонад. дар хоб баланд шудани абр шаҳодати он аст, ки шахси хобдида ба саёҳат баромада аз сафар бо як ҷаҳон таассурот зиндаву солим бармегардад. абрҳои тира дар хоб далолати амру фармонҳои нави роҳбарият ё пеш омадани сармо аст. абри сурх дар хоб рамзи беморӣ, ғам ва ҷанҷоли азим аст. агар дар хоб тарбузро бинӣ, чӣ таъбир дорад? тарбуз ҳомиладории занро барои зан ва издивоҷро барои духтарон пешгӯӣ мекунад. рафту инсон дар хобаш дасташро ба осмон дароз кардаву тарбуз мехӯрда бошад, ба наздикӣ ба орзуи дилаш мерасад. тарбузи зард беморӣ асту тарбузи сабз молу мулк. ба хонаи худ партофтани тарбуз аз марги наздикон дарак медиҳад. агар дар хоб табарро бинӣ, чӣ таъбир дорад? табар дар хоб нишонаи ба даст овардани маблағи пулӣ аст. дар хоб дидани мавиз чӣ таъбир дорад? мавиз дар хоб насибаи хуб аз худованд аст. ҷайраро дар хоб дидан чӣ таъбир дорад? хорпушт ё ин ки ҷайра дар хоб аз вохӯрӣ бо шахси бераҳм, курнамак ва бадҷаҳл ҳушдор медиҳад. ҷангалро дар хоб дидан чӣ таъбир дорад? дар хоб дар ҷангал қарор доштан нишонаи пешравӣ ва беҳбудӣ аст. нафаре ки дар хобаш дар ҷангал роҳгӯ мезанад, бемории ошкорнашуда дорад. дар хоб ҷангро хоб бинӣ, чӣ таъбир дорад? ҷанг дар хоб нишонаи он аст, ки нархи маҳсулот қимат мешавад. рафту дар хоб сокинони шаҳр байни худ ҷанг мекарда бошанд, ин маънои онро дорад, ки нархи маҳсулоти ниёзи аввал боло меравад. рӯзи ҷумъаро дар хоб дидан чӣ таъбир дорад? рӯзи ҷумъаро хоб дидан маънои онро дорад, ки мушкилии инсон осон ва рӯзгораш бобаракат мегардад. намози ҷумъа дар хоб нишонаи хушнудӣ, хушҳолӣ, ҷашну маърака ё дидор бо шахси дӯстдошта ва амалӣ гаштани орзуву умедҳои шахси хобдида аст. дар ҳамин ҷо видеои имрӯзаи мо ба поён мерасад. агар шумо хобе диден, ҷавобшо намедонед, дар комментария бинависен, мо ҳатман ҷавоб мегардонем. агар видеои мо маъқул шуда бошад, дар видео лайк, агар меҳмон ки бошед, ҳатман дар канал обуна шед. худованд ёр мададгори шумост.